Ассалому алайкум, ако, бародаро, модаро. Иншоалло, худо хоҳ, автобус мона дар сафар мекунем. Худо хоҳ, то Хуҷанд иншоалло шумо сар дояд. Худо хоҳ, надурноша метавонед шумо шумо шоки марҳамат кунед. Ассалому алайкум, модарҷон. Иншоалло, худо хоҳ, автобус мо иншоалло ба сафар мебарад. Мақсад, занг занед дар рақамҳои мо, рақамҳои мо дар болои экран аст. Ҳамеша дар хизмати шумо ҳастем. Ина, иншоалло, модарҷони мо худо хоҳ, дар раҳ мебарад. Модарҷон, иншоалло, то куҷо мерем? Тоҷикистон, а, иншоалло, соҳ саломат шуморо бурда мерасонем, худо хоҳ. Автобусҳо усулодаш маъқул шуда, апаҷон? Тозагӣ, вайфай, телевизор, ҳамаш ҳаст, ягон хизмат нест. Раҳмат ҳамин шумо. Ина, марҳамат, скамейкаҳои мо, метавонед ки, марҳамат, бишинед, поҳотонро дароз кунед, ягон мушкилӣ надорад. Метавонед ки телефонҳои худро ба заряд монед. Мондагӣ ягон хизмат аст, ако? Автобус тозагиш, ягон камбудӣ аст, ако? Ҳама 100%, ако. Поҳотон дароз. Мегирен, билет тез биле, инам хеле комфорт, ҳамаш ништяк ай. Любой то бигирен, хорзор намешин. Мегирен, ҳамун бега раҳкиш мекунад. Иншоалло, ина комфорт автобусои мо. Ягон грам дар пар надорад, бе остановка, бе чия, ништяк ай, комфорт. Любой одамизод меояд, бовар накунем, бехто мебинем. Бера, марҳамат кине, на поҳотона дароз мекунед. Иншоалло, на ҳоҷатхонамо дар поён аст. Мақсад, метавонед ки 24 соат дурое бурое. Мақсад, дар хизмати шумо ҳастем. Ҳоҷибо, ягон чи гуфтанӣ ҳасте? Не, не. Ягон камбудӣ ҳаста, мушкилӣ ҳаста? Ҳамин саломат бошед, ҳамин ғариборо худо ҳамаро нигаҳбон бошад. Раҳмат кам, дар хизмати шумо 24 соат, ҳоҷон, дар хизмати шумо ҳастем. Марҳамат, занг занед, ҳамеша хат шумо ҳастем. Марҳамат кунед, рақамҳои мо дар болои, номерои телефони мо дар болои экран аст. Иншоалло, худо хоҳад, ҳамин рӯз автобусҳои мо ба сафар мебарояд. Ягон камбудӣ, мушкилӣ бошад, агар нашуд документотон, худо хоҳад, документҳои шуморо занг занед. Иншоалло, ҳамеша дар хизмати шумо ҳастем. Агар нашуд документотон безеб бошад, худо хоҳад, одамое дорем ки документҳои шуморо тах карда, то Душанбера шуморо соҳ саломат бурда мерасонем. Худованд нигаҳбонтон бошад, модаро, ако. Ҳамеша дар хизмати шумо ҳастем. Дар болои лайкро зер кунед. Худованд нигаҳбонтон бошад.